ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахтеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот чад дар ватсапи экранбада рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Мо аз куҷо хона қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстон азиз, ҳастанд хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз Нӯяи Рӯдакӣ, территорияи Мошинбозор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи дӯстони азиз Қумсангир, Ваҳдат, Ҳисор, дӯстона шаҳри Бухтар ҳастаем, территорияи Хӯросон, дӯстони азиз ҳастаем, Фархор ва ҳастаи якхонага, духонага, сехонага ҳастаем ва ҳастаи аспи бузкашӣ ҳастаем. ва дӯстони азиз, мақсад ки заминаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ҳам ҳастаи ки нархҳои арзон ва нархҳои миёна кати ҳастаем. ва як қолабой мақсад ки бурӯчатка ҳастаи фурӯшӣ ҳастаи инам хали навори хуб шудаги обшим замин, хона, квартира ин хали нархҳои арзон кати рӯй кардага ва баъри шумо пешкаш мекунем. ва боз ҳаме кадоме ки мисол ягон хонаи фурӯшӣ дорад, хоҳад ки реклама кардан ватсапи мо рӯй кунад ва курси имрӯза бошад 1000 баробари 109 сомонӣ марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем компания якаи нозимае ки грузоперевозка, якаи нозима ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бухтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдураҳмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи восе, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бор дорад, рафта худашон мегиранд дӯстони азиз ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастии кор мекунанд. ҳар сешта ватсап доранд, ду рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компанияи боварӣ, компанияи грузоперевозка якаи нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем марамат дар мақсад ки айноми канали мо салом расонен, дар рақамошон метавонед нависед. ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастаи дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, поёни Корвон, рӯпарои Мошинбозор, дӯстони азиз. яъне ки лаби роҳи шоҳраи Душанбе, Қурған, рӯпарои Мошинбозор ҷойи беҳтарин срочна фурӯшӣ. 1,5 сотиқ замин маҳсулат дорад, дӯстони азиз, ки 1,5 сотиқ замин ҳастаи ду хона кардагӣ ҳастаи хонаҳош падъабой тайёр аст. берунош ҳамаш тайёр аст, дӯстони азиз. дар тирезаҳош исбодага ҳастаи ремонтош кардагӣ, фақат дуруша падъабой ҳастаи дуруша мисол ки баъди лихтон мегирен, бо мекунен, зиндагӣ мекунен. ошхона, баня, кухниш ҳамаш тайёр аст, дӯстони азиз. пешхонаҳош мақсад ки хеле сиёҳаша кардагӣ ҳаста, гирди хона пол ниход маҳкам. наздикии хона, дӯстони азиз, мактаб ҳастаи мактаби нав ҳастаи мағоза ҳастаи масҷидам ва гирди варода поли одамо зиндагӣ доранд. ина ҳам видеош ҳастаи ҳам суратош. ошхона, баня, кухни ҳамаш тайёр аст. хонаҳошам мақсад ки падъабой тайёр аст. обшим хонада мисол уже дигар корш намондаем. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 198 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин хона 198 000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуби хуб дорад. хонара мегӯяд аз пеш омада бидед, маххутон шид, бо арзон мекунем, дӯстони азиз. марамат рақамҳои дастӣ ва рақамҳошон ватсап ҳар душон кор мекунад, дӯстони азиз. бо метавонед занг занед, маълумотша гиред. рӯи парои Мошинбозор, дӯстони азиз, ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад, шаҳри Душанбе, поёни Корвон. марамат занг занед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастаи дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сином, ҷамоати чорякорон, деҳаи Меҳробод, дӯстони азиз. аз роҳи Калон мегӯяд, аз роҳи Калони Ҳисор тақрибан мегӯяд 1 километр, аз замин мегӯяд то тарафи Зарафшон ҳамагӣ 7 километр. обшим шаҳри Душанбе, ноҳияи Сином, ҷамоати чорякорон, деҳаи Меҳробод, дӯстони азиз. гирду ва нашта одамо зиндагӣ доранд ва хонара мисол ки уже камтар, мақсад ки сохтмонша сар кардагӣ ҳастанд, ҳуҷҷатош ҳастад, дӯстони азиз. 6 сотиқ замин, дӯстони азиз, ҳастае ки гирду ва нашта, мақсад ки 3 та магазин дар гирди ва наи ҳамин замин ҳастад, дӯстони азиз. хоб наздикӣ дар дӯстони азиз якта масҷид ҳастае, масҷиди ҳамин деҳа ҳастае ва яктага масҷиди ҷумъахонӣ ҳастае ки вайшам наздик ҳастае. баъд як 500-600 метр дуртарак ҳастае духтурхонаи дармон мегӯяд, духтурхона ҳастае, дӯстони азиз. ва як 800-900 метр усу бо мақсад ки чӣ ҳастае, мактаб ҳастад, магазинам дар наздикиша. обшим дута масҷид, як 3 магазин ва як 800-900 метр усу, мақсад ки чӣ дорухона. обшим
ҷойи ободия ҷойи хуба дилварафта одамо зиндаги доранд. Дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ. шаҳри душанбе ноҳияи сино ҷамоати чоракорон деҳаи меҳробод аз роҳи калон ҳамагӣ 1 километр ва аз замин то зарафшона яъне ки аз зарафшон то заминҷара 7 километр обшин. хоб ин ҳами рақамҳои Россия дӯстони азиз рақамҳошро ҳам кор мекунад, ҳам рақамҳода WhatsApp-ам дора. занг занед маълумотҳои аниқ ва пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. марамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлига ҳастед дӯстон. инашам срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Каратогинский дӯстони азиз дастаи тарафи навхонаҳо дар шаҳри Душанбе кӯчаи Каратогинский ду тарафи навхонаҳо 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду хона кардага дӯстони азизки свет ҳастай обуш мегад несте обша мекашед меорин. ҳамсоё дӯстони азиз об дорад метавонед шумо мисол ки обша кашен ё ки мисол ки метавонед кул кунед ё ки чок кунед дӯстони азиз. ин хеле мешавад обшин чӣ хеле ки вариант мақсад шумо маъқул аст соҳибаш гуфтага ки пешаки ки свет ҳастай обуш камтар мақсад ки мекашед об надорад дӯстони азиз. яъне ки беҳуда нороҳат накунам мегад нашуд обуш камтар мақсад ки обши меҳнат мекунем. дӯстони азиз гирди хона мегад бо семблокати маҳкам аст дӯстони азиз. дута хонаи барак кардаги ҳастай хона коробка ҳастай сохтмоншон нопур ҳастай свет ҳастай об мегад надорад документош мегад ҳамаш 100% ҳастай шаҳри Душанбе кӯчаи Каратогинский ду тарафи навхонаҳо дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ҳастай бо муомила мешавад. 170 ду хона кардаги ҳастай светш реҷа ҳастай обша мекашед мерон ё ки мисол ки чок мегад ё ки кул. хоб ин ҳами рақамҳои дастия рақамҳошон 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp доранд нашуд уҷрatoш мегад 100%. маҳрамат на хонаро метавонӣ дар теза мечаспонӣ як об мекашӣ меори як тақрибан мегад 500 метр мегад боло мегад овай об овардаган аямҷа метавонед шумо гузаронед. ин ҳам хеле маълумот обуш камтар мақсад ки меҳнат мекунем. ягон саволтон боша ягон маълумот оиди ҳамин хона фаҳмидан маҳрамат дар рақамҳошро зайд дар WhatsApp нависед ба шумо ҷавоб метавонам ва арзон мекунам. 170 муомилаи хуб дорад. маҳрамат. одамое ки хонаи фурӯшӣ дорен ягон замин квартира мошин хоҳем ки реклама кардан дар канали мо дар рақамҳои болобудаи 9020 WhatsApp имо Telegram дорад. чизе ки фурӯшӣ бошад роё кунем мо реклама мекунем. хоҳиш ки лайк казани навори моро то охири охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум аспи фурӯшӣ. дӯстони азиз аспи фурӯшӣ ҳастае ки аспи бизӣ будае мегад мақсад ки барои биз кашидан аспи бизӣ. хоб дастроч мегад фурӯхта мешавад бо нархи 31 000 сомонӣ ҳастае мегад бо ягон сум муомила мешавад. қарор дорад дар райони Панҷда аспи бизӣ. дӯстони азиз қадаш мегад 165 ҳаста 165 ҳаста бо хай кадоме ки мисол хоҳад ягон маълумоти бештар бо барои асп ҳамаша фаҳмидан ин ҳами рақамҳода занг занед. рақамҳои тисела 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp доранд. аспи бизӣ дар райони Панҷ 31 000 сомон ҳастай бо хай хатиши худтон муомила мекунед. қадаш 165 оиди асп аз рақамҳо маълумот гиред. баъд шахсоне ки дар навор тамошо доред одамое ки мисол дар ҳамин навор наёфтаин замин хона квартира дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо даркор ҳастем мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. дӯстони азиз хоҳиш мекунем лайкҳоро аз ин наворро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум қолабои фурӯшӣ. дӯстони азиз қолабои фурӯшӣ ҳастае ки барои бурӯчатка ҳастае ҳамаш комплектае мақсад ки обши мегад 470 дона мегад. дӯстони азиз қолаб мақсад ки барои бурӯчатка 470 дона ҳастае бо қатиш мегад гидравлик гидросол дорад ва мақсад ки бетонмешалка дорад. дӯстони азиз ва ятаги ҳастае қолаби колодес. дӯстони азиз мақсад ки баландиш 80 сантиметрае бараш мегад 110 сантиметр. дӯстони азиз яъне ки баландиш 80 бараш мегад 110 сантиметрае ин қолаби колодесе барои колодес кардан яъне ки бизнеси тайёр ва бо ҳастае комплект мақсад ки қолабои бурӯчатка обшин комплекти 470 дона дорад ва қатиш бо гидросол дорад ва бетонмешалка. хоб дастрош мегад фурӯхта мешаванд бо нархи 7500 сомонӣ мегад соҳибшон бо мегад муомила мешавад яъне ки 7500 сомона мегад соҳибаш бо муомила мешавад. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи рум яъне ки калхозобод дӯстона чапаевда ҳам тарафда дар балхи қарор доштааст. ин ҳами рақамҳои соҳибшон рақамҳои тисела 24 соат кор мекунад. рақамҳошон WhatsApp дорад. кадом буда ки ман буду агарам хали қолаби бурӯчатка мисолем хали қолаби масалан колодес дар кор бошад на занг занед 7000 сомон аст бо муомила дошта срочно тоқа сум. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастае қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар тарафи чорякорон. дӯстони аз гуфтага ҳастае пушти постда ноҳияи рӯдакӣ тарафи чорякорон пушти пост
3 сотиқ замин масоат дорад ки 5 хона кардагӣ ҳастае ки об свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва чойлоби ангур ва дӯстон азиз оби шаҳриам мегӯяд ҳастае. Инчунин ҳуҷҷатҳои хонаам мегӯяд ҳастае тарафи чоракорон пушти поста. Хай хонаҳо ремонташ средия барои зиндагӣ мешавад, дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. Заминаш хай майда гудай 3 сотиқ ҳастае, 5 дар хона гуфтага дӯстони азиз ва оби шаҳрӣ, инчунин ҳуҷҷатош ва тарафи чоракорон пушти пост. Як рӯдакӣ оидами хона шумо агар маълумотои зиёдӣ хоҳед, агар аз рақамҳои поёмда ҳаста мегафон гирен бо маълумотша аниқада гирен. Шахсоне ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорен, ягон квартира, замин, ягон аппарат, ягон техника, ягон маҳсулот барои реклама кардан, дар рақамҳои WhatsApp нависед, ба шумо кӯмак мекунем ки реклама мекунем. Ва хоҳиш мекунем одамое ки мисол хонахаро ё ки заминхаро, квартирахаро ҳамин навора тамошо мекунед, лайкотона дариқ надоред занед. Чӣ хонаи замине ки квартира ки дар каси нависед, мо албатта аз фурӯшонда ҷудо ба шумо пешкаш мекунем. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ бо мақсад ки корбон пушти масҷид пеши мағозаи 7 ахтар дӯстони азиз. Идоми 3 ошуна ҳастае дӯстони азиз, духонага дар 2 ошуна қарор дорад. домои хеле пастако ҳастае, хеле домои навайо не ки пастакои 3 этажаи, мақсад ки ранги ҳавлигӣ борияй. Хоб 38 квадрати метрае. Духонага дар 2 ошуна, доми 3 ошуна ҳастае, 38 квадратае, бо об свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва дӯстони азиз инчунин бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, мегӯяд соҳибшон. 38 квадрати метрае, пеши мағозаи 7 ахтар дӯстони азиз, мақсад ки роҳи калон мегӯяд 7 ахтар. Дасти рост, ҷои хуб да мегӯяд, дасти роста. дӯстони азиз дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 375,000 сомонӣ нархи ҳамин квартира ҳастае ки бо мегӯяд муомилаи хуби хуб дорад. Ина рақамои 918 рақамои соҳибшон маълумот занг занед, маълумотша гирем. Мегзарем ба 8-ум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда дӯстони азиз дар Шарора. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки хонаҳо дӯстони азиз мақсад ки бардоштагӣ ҳастае. Хоб якта калидор дӯстони азиз дорад. Аз Душанбе мегӯяд то хонара мегӯяд 11 километр дӯстони азиз. Хайнам хеле мақсад ки временка дорад, мақсад ки болош нопӯшонда ҳастае. Хоб об свет мегӯяд дорад, мактаби замонавӣ мегӯяд дар наздикиш ҳастае. 2 хона дӯстони азиз мақсад ки дорад ва даврозаам мегӯяд дорад дӯстони азиз, обшум якта калидор. Дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 78,000 сомонӣ ки боз дӯстони азиз муомила доштае. дӯстони дар ҳамин сурат соҳибошу нагуфтае ки ина иш боша барои ки ними хона мақсад бо сменблока, нимаш бо ғиштае, ҳеҷ чизам нафаҳмидум, барои ҳамин бухтон аниқада гирен. Нархаш мегӯяд ҳамагӣ 78,000 сомон ҳастае. ба фикри ман ай дурун ғишт пухтае аз берун, намедонам пешаш хали ай пухтае, аз ӯ параш сменблока, ам хеле тофтисе дар назарам. Хай заминаш майда буда дӯстони азиз, мақсад ки бо маълумотша худтон занг занед, аз соҳибшон пурсед. Мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. Боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда дар Гидроизол гуфтага ҳастае соҳибшон. Духонага квартирае дар 7-ум ошуна қарор дорад, 50 квадрати метрае. дӯстони азиз лифт мега ҳастае, об мегӯяд проблема нест, об дӯстони азиз дорааст, мақсад ки хоб бочка мегӯяд бо мондагӣ аст. дӯстони азиз инчунин ремонтош мегӯяд беҳтаринае, наздикии бозор ҳастае, техпасо дӯстони азиз дорад. Хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ обшим. Дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 390,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. шаҳри Ҳисор дӯстони азиз дар Гидроизол. ҳамин хел маълумот соҳибшон навистиян. Агар оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои бештар барои фаҳмидани худатон, дар рақамҳои поёмда 24 занг занед, маълумотша гирем. одамое ки дар ҳамин навори мо агар наёфтед мақсад квартираи маъқули замин ё ки хона наёфтед ки аз киҷо ба шумо даркор ҳастем, мо дар видеои оянда бо кӯшиш мекунем ки ба шумо пешкаш кунем. шумо як лайкира занед, дар доред наворо то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 10-ум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи Ғалабон гуфтага ҳастае соҳибшон. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки гирдаш мегӯяд бо сменблок дӯстони азиз маҳкам ҳастае. хоб мақсад ки замини назди ҳавлига дӯстони азиз 7 сотиқ ҳастае, гирдаш маҳкам ҳастае. замини ҳаво гирдашда одамо зиндагӣ дорам. дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 47,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. ина рақамҳои соҳибшон ҳастае мегафон, ростика барои замин бисёртар маълумот додагӣ нестам. кадоми шумо ки мехаред занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳо гиред.
мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар Нихида. Сехонага квартира аст ки дар якум ошӯина қарор дорад, 49 квадрати метр. дӯстон азиз, квартира беҳтари ремонтҳои замонави дӯстон азиз дорад. хоб дар Нихия мегад пеши мақсад ки Садиқи Аминҷон, хоб пеши Дӯсти Халқҳо, доми 70. дӯстон азиз, мақсад ки дута кондитсионер мега дорад, дута телевизор мега дорад, тепли пол дорад, спални гарнитур, хоб ҳамаш мега чиё комфортни аст, стирали машина, холодильник, мақсад диван, қолин ҳамаш мега қатиш меистаден ки бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. ҷои беҳтарин Нихи, бозори Шариф, бозори Фаровон, вокзал наздик аст. дастроштро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомонӣ ки боз мегад муомилаи хуби хуб мешавад. ремонтош беҳтарин. Сехонага якум ошӯина 49 квадрат, ремонтои беҳтарин, пеши Садиқ, ҳама чиз пешаш. ин ҳами рақамҳо мегафони ҳисобчини ахираш 60 шахсоне ки мехарем маромад занг занем. одамое ки ягон хона замин дорем, квартира, мошина, ягон чизи фурӯши дар реклама, маромад дар рақамҳои болобуда 20 реклама мекунем. ин буд навори музаимо то видеои оянда.